салом алейкум яборига мардуми шарифи тоҷикистон. эфири хуб гузашт. но ютуб сахт номардӣ кардист. мо ягон гапи лишни гап назадем. мо ҳақиқатан гап мезанем. чиқе ки ман ваъда додам, насиб боша пага эфир даҳем. эфирро сар мекунем. бахши зиёд ки гуфтам аз тоҷикистон эфир мекунам, камтар проблема буд. аз ҳамат бахшиш. пага кӯшиш мекунем як-ду аэропорта 3-4 метрора кӯшиш мекунам. фақат пага эфир дам ишон метем. ором ҳастам. бояд имрӯз мо мардума ором кунем. даже билетдоро имрӯз сафар накарданд. тарсиданд аэропорт бираванд. чӣ қадар мардума ба ном блогерои мо тарсондагӣ ҳастанд. илтимосам мекунам одамое ки имрӯз панд кардисен, гап задисен бефакти далер. сад афсӯс ки имрӯз эфири мо проверка кардааст. ман намедонам кай проверка мезгара намезгара. лишни гап зада ки нестем. як бор нест. якам таркак ба номус шед. бисёр мардум шуморо тамошо мекунанд. бибуроен гап занед. бекор ҳастен, ман дидесам. бибуроен кам таркак расход кунед. имрӯз маҷбурам ишани ба калаб мегирам. сад афсӯс. бо мегум то лишни гап назанед. зинда бошед мардуми шариф тоҷикистон. пага эфир интизор шед. зинда бошед.